Салому алейкум. Сози ҳамсояҷон, хубӣ? Алейкум салом, алейкум салом. Та бе настроение ҳамсояҷон, тинҷиай? Я ду проблема шад, настроение нест. Чӣ гапай, сабаб чие охи? Настроение нест, гап заним наефора, брат. Серьёзно. Мо ҳам рафиқотем охи, хай ҳамсояи. Биём хитазиқ наки бу, вай проблемае мақати. Чӣ гап надора, бугу ҳамсояҷон, чӣ гапай, хай чи наомада дар даст мо ягон ёрдам меохи? Ягон проблема нест, просто ҳамин худаш давление баланд шудаги, ай бои ҳамсоя бошад, рафта мошини нав харида, представить ка. Агар шумо ягон намуди варзишро сарфаҳм равед, метавонед дар як x ставка кунед. Ва боз агар дар вақти регистрация промокоди некаро ба ҳарфҳои калони англисӣ нависед, 5000 рубле бонус метиҳандон. Ссылка барои гузаштан дар комментария закрепить карда шудага. Агар сарфаҳм наравед ягон намуди варзиша, метавонед надоред. Салом алейкум, ака. Ва алейкум. Сози, ака, хуби, солои нав муборак шавад. Раҳмат шумо. Ака, як чи пурсем мумкин? Пурс, Ҳамин пурс. сум дар куҷой, ака? Сум? О, ака. Ҳозир. Дар куҷо монду? Э, ака, чӣ кор мекунӣ? О, сум гуфтӣ ку? О, ман сум не, маркази савдои сум гуфтесам, ака. Ҷон, ту медонӣ, ки ман дар ҳамин ҳаёт чӣ орзу дорам? Чӣ орзу дорӣ? Орзу дорам, ки ранги падарам миллионер шавам. Падарат миллионер? Э, баям ранги падараш орзу мекард. Короче, рафтем. Як, ду, се. Ҳамин хизмат, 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 ҳичи нест ҳамин хизмат. Бара ду сола ки бикуниш, биё, тамом. Ин акай ман рафт, ба хоҳиш худаш маҷбурӣ хизмат кард, ованд ина охи. Мере. Сад фоиз ай продолжай. Не, мегӯм, Иҷа гап дига чӣ рафт? 100% будан. Наханд, охи. Наханде. Ҳамин мегӯян хизмат, хизмат, ҳамин ҳичи нест ҳамин хизмат. Мера ду сол хизмат ки меои, тамом. О, Фирӯз, ина акай, акай ман ба хоҳиш худаш маҷбурӣ рафт, 2 сол хизмат Ҳой, кард, на ованд рафт ина. ба хоҳиш хуш маҷбур хизмат кард, ҳеҷ гам нашид. Ҳеҷ нест, мерем, хизмат мекунем. Мекунем. Мо ҳо. мардакем. Мерем, наметарсем. Наметарсем. Хизмат мекунем, ҳо. Э, она шо барои чи нест, мерем, маҷбурӣ хизмат мекунем, мегардем, меоем охи. Қурбон. Баги, бигрезуш. Нағалти бо. Сар Салому алейкум. Бес, айсар, баланд. Ман баландам. Се гуфтӣ? Се. Салому алейкум. Мухтарак, ки нағз амрута наметӣ? Ман да ҳар кас намедиҳам. Худо бизан, яхта биланд бугу. Баланд гуфтам. Баланд гап за охи. Э, бад гап баланд наметавонам. Биё, хай. Баланд бугу. Тамом, хаб. Бози биган завтрак ка пешат биган, чӣ дод мезанӣ? Биё, айса. Ҳама ки 100% ки боша, гӯш ка, ака. Айҷо, гӯш ка, ака. Рафтем. Алло, гӯш ка, ака. Ҳама ки са эй миллат забон печидеса. Айсар. Аҳа. Алло. Ҳамаш ки 100% уса гӯш ка ака. Ҷон, ту медонӣ ки ман дар ин дунё чӣ орзу дорам дар ҳамин ҳаёт? Чӣ орзу? Мефорам ки ранги падарам миллионер шавам. Падари миллионер буд? Не, ваям орзу мекунам. Намешавам. Бе бе. Мовру ту ҳишта ба некрӯз бигите. Ту усра нигоҳ када бес. Усра. Как не не дара ана охи ҳо. Як, ду, се рафтем Фирӯз. Ҳака? Бе бе бе. Гап назане. Бихегу. Гуфтӣ? Оли як бес. Эҳе, чӣ гуфтани мо ду рӯз ҳам ҷамъестем? Рост мега. Мезнаем ки набудам друн. Гап зан? Не не наши. Ина биби мара би қатъи бобом 50 сол шуд зиндагӣ доранд. Худо морам ба ҳамин рӯзо бирасонад ки ман қатъи 50 сол зиндагӣ кунам мегуфтам. Мақсад зан 50 сол зан калон. Уже тамошо кунам маълум мешавад зан калон. Савзи пускеси, абача савзи тоза кунем вале. Ҳамтариам оғай қамча. Худо куна ки ма там дар 50 сол умр бинем, дар бари якдигар бошем. Э биё мо не, худои даҳан тира шамол барае. Эй чӣ дой бад бут кардӣ? Кори дига надорум ман қатъи ту 50 сол мешинам косаву тавақ шушта. И чӣ дой буд буд? Дой буд. Ай даҳана чамол бара. Эй чӣ дой бад бут кардӣ? Ман дига кори дига надорам 50 сол қатъи ту качкаву пиёз пускада мешинам. Чӣ? Тамом. Салом алейкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Нека. Дар видеои имрӯза ҳамин ҳозир ман дар шумо дар бораи конкурс гап мезанам. Чӣ хеле ки медонед, дар канали ману Шарипову СМ Шарипов ва Шукрулло конкурс гузаштааст, мо худмо ташкил кардем. В общем, ҳама дар ҳамин комментария ё ки дар чӣ савол метиҳанд, номеро дар мепурсанд. Оли мо хача фаҳмондагиам ҳама шарти шурутҳоя, мисол конкурса фаҳмондагием, дар конкурс чӣ хали приза, чанд сум бояд рӯй кунем, куҷо бояд рӯй кунем, конкурс дар куҷо мегзара, ҳами ҳамира фаҳмондагием. Не ки бо савол метиҳанд, хай бо мефаҳмонам, ин вазифаи мо ҳаме ягон ҷои чизиш нест. Оз ман якта ба якта мефаҳмонам. Гӯш кунед бародаро. Конкурсда чанд се приз мошина, эй, хай хай як дона приза, сеташ мошина, якумаш сечка объемни элеганса. Бародаро, шумо худтон медонед ки сечкаи объемни элеганс ай 60 ҳазор болоя, ин минимум нархша, и то агар шинос дошта бошӣ. И як. Дуюмашта мошини седанай Opel Sedan Astra FK чӣ хеле ки мегемша. Сеюмда Deo Laноса. В общем, мошино состояниешон зурай, меша нормально. Сечкара ма гарантия метиҳам, ягон тадам кадоме ки мебири ку, ма съёмка мекунам, мепартом ки чӣ хали сечкаи ӯ, ӯ хали сечка ман намедонам, да 50 ҳазор ёфта намеша, чӣ хали ки калкуляторо меган ку 50 ҳазор максимум. Нест сечка максимум 50 ҳазор да. Чорум ҷои чорум да бародаро квадрокоптер мешава, квадрокоптер Phantom 3 профессионални камераи вертолёти агар надонед. Ва дастойни призай. Баъд дарши ҳама телефон мерава, минимум телефони А50 мешава ки нархш дар магазин дар ҳамин Душанбе айни замон 2250 сомон, айни замон. Хай 2200 сум дам арзон кунӣ, скидка кунанд, мегирӣ. В общем, призора ман дар шумо фаҳмондум. Шарти бозӣ чӣ қадар? Шарти бозӣ 590 рубл пули як билет бародаро. Рафтестай ҳозир, рафтестай конкурс, ҳоли тамом шудагӣ нестай. 590 рубл шумо ҳамин через Сбербанк ина картае ки дидестен мегзаронен, баъд ҳамун чекае ку чеки оператсияна скриншот мекунед дар ин номерое ки дидестен ҳозир 905 72 57, дар ҳамин номеро WhatsApp, Telegram равон мекунен, равон мекунен. Мо ном фамилиятон қатӣ бародаро фаромӯш накунед, ном фамилиятон, телефонтон қатӣ менависем, рӯй мекунед. Мо дар ҳамун билет менависем, дар як варақча номи рақами билетона менависем, ном фамилиятона қатӣ номери телефонтон. Мисол шумо да обратно рӯитон мекунед. Ждат кунед конкурса бародар. Конкурс дар канали СМ Шарипов мегзара, прямой эфир мешава, бе ягон махинатсия дар Душанбе мегзара. Баъд призора мисол чӣ хел метиҳем, кадоме ки бурд кард призора, хоҳен ҳамун Россия рӯй мекунем, хоҳен дар ҳамҷа ягон хеш тавортон боша, мебарем дар ҳамун хонаотон мемонем дар кор шава. В общем, гуфтем чӣ хали призай, чанд сумай шарти бозӣ. Илтимос мекунем, як илтимоси дигар дар ҳамин номере ки дидестем, фақат Нависен, майли, занг назанед, ман ҳамаи шуморо успеть намекунам ҷавоб додана. Нависен, ман ҳатман ҷавобтон метиҳам. Чекора вовремя роӣ накардем, течение 12 соат обязательно роӣ мекунем, барое ки рӯзона кор дорем. Ҳамаш омадан мегирад, ҷамъ мешава, баъд ҳамура мо менависем, обратно роитон мекунем течение 12 соата, ягон чи хавотир нашавем. В общем, бародаро, ҳамхали конкурс рафтеста, ягон майда сомневаться накунен, ҳама 100%-ай. Тамом, бародаро, ина номеро ҳама тарафа қоидаи фаҳмодум. Ягон савол дошта боша, бинависен дар комментария, бо ма видео мекунам, мефаҳмонам. Саломат бошед.